очхел мо 1 сол пеш аз вай хона рафтем. алҳол дар он ҷай хушдомону додари шавҳарам Саид зиндагӣ мекунанд. ман медонам онҳо омада буданд, аз ин васиятнома бохабаранд, лекин гуфтанд ки кӯдакон дар он хона зиндагӣ мекунанд, шумо онҳоро партофта рафтаед. Чӣ? хушдомонатон гуфтанд ки нигаҳбони кӯдакон онҳоянд. ин дурӯғ аст. онҳо кӯдаконро маҷбурӣ бурданд. анакнун ҳамаш фаҳмо шуд. барои он ки Меҳроҷ ноболиғ аст, то синни балоғатрасияш хонаро дар ихтиёри худ гиранду баъд аз они худ кунанд. ҳамин тавра? апаҷон, ман оилаи шуморо хуб мешиносам, ҳамаашро хуб медонам, лекин то таҳқиқоти сабаби марги шавҳаратон тамом шуда наша, мо ягон гапу корро фош карда наметавонем. чӣ хел таҳқиқот? мошине ки барои зодурӯзи шумо харида буданд, 1 ҳафта пеш аз муоинаи техникӣ гузашта будасту дар тормозаш ягон камбудӣ набудааст, лекин дар рӯзи омадан яку якбора тормозаш вайрон мешаваду ба садама дучор мешавад. шавҳаратон бо касе душманӣ надоштанд? шумо чӣ гуфтан мехоҳед? шавҳари ман инсони хуб буданд. ман фикр мекунам ягон душман надоштанд. хоксор буданд, дасткушод буданд. ба касе зиёнашон нарасида буд? хуб майлаш, асабӣ нашавед, бояд имрӯз пагоҳ аниқ шавад. худатон мефаҳмед. Buvajon? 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 Buvajon, chokat shumova. беҳуда гап назанед, ино гапа намефаҳмам. чӣ хел? чоқат ки? баъд аз боздор шудани писарашон ба бемории рӯҳӣ дучор шуданд. ҳоло ба вазъи либошон гирифтан омадем. чӣ хел боздошт? кай? пурраша намедонед ме шумо? не, ман пурра намедонам. ҳамина медонам ки писарашон тормози мошини бародарашро қасдан вайрон кардааст ва дар натиҷа бародараш ба садама дучор шуда вафот кардааст. хел ин ғайриимкон аст. бахшиш модер карда истода. не охир ин номумкин аст.